Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. Қарор дорам дар Ростов, 2 сентябри соли 2025, дар назди як ниҳоли дулонасурхаки бениҳоят олиҷаноб. Дар мо хел дулонасурхак нест. Ин дулонасурхакро ман чинам, дар тагаш рехта аст ва бузургии меваашро бинед, аллакай дар поён хушк шуда истодааст. Ин меваро, бузургиашро бинед. Мо дулонасурхаки хеле надорем ва ман аллакай чашидам. Бовар кунед, бениҳоят бамазза, обдор. Ва ман, худо хоҳад, аз ин қаламчаашро бурида мебарам дар дулонасурхаки боғи худам. Дулонасурхак бисёр аст, пайванд мекунам. Агар дар Тоҷикистон ин дулонасурхак шавад, ин барои дилам бисёр фоидаи калон дорад. Ин бениҳоят меваи хуштаъм будааст дар ин ҷо ва дулонасурхаки моро хӯрда мешаваду бисёр майда аст. Инро дона дона мехӯред. Ин як чени дулонаи зарде мо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман ина мехӯрам. Обдор, дона дорад албатта, лекин ширин, сладкий. Олег, это у вас много растет такой, да, или привито это? Привет. Привито. Привет. Инам пайванди будааст, она ҷои пайвандаш маълум аст. Хай, ҳамдиёрони азиз, касе ҳар ҷо мерад, куч меваи беҳтаринро мебинад, як ниҳолашро ё пайвандашро оварда дар ватан бояд мо сабзонем. Ин дар бозорам пул мешавад, инам харидораш бениҳоят зиёд мешавад, чунки дилкасалҳо бисёр ҳастанд. Янгашка, с чего с него можно варить? Компот или что? Варенье? Компот. Компот? И свежим ем. Для сердца полезно. Для сердца полезно. Ну, это я знаю. Ина бинед. Еще раз покажу. Крупным планом. Бениҳоят. И сладкий же он. И сладкий. Аз они мо ширин нест. Ин ширин аст. Ин қандаш баланд аст. Ҳамдорон азиз, ман ҳатман аз навдаи ин мегирам. Инам хор дошта аст. Идем сюда, покажи. Колючая имеет, да, колючка. Хорош, калон калон даст, лекин мевааш худаш мерехтааст. Ина хушк мешавад, дар тагаш хушк шуда истодааст. Ман, ҳамдиёрони азиз, бинед, ки дар қисми поёниш чӣ хел худаш рехта, хушк шуда истодааст. Ин хел дулони сурхакро ман надида будам, рости гап. Ино ман нав дидам ва ҳатман аз ин дулона сурхак ман ани навдаашро бурида мебарам. Ана, ҳамдиёрони азиз, дидед инро, дулона сурхак. По-русски будет боярышница, боярышник, боярышник будааст. Ана, дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. Интизор шавед, 2-3 сол пас боярышникро мо дар бозор ниҳолашро мебурорем ҳаминро.